дуруд ҳамдиёрони азиз, ман Бахтиёр Шоҳев, табиби халқӣ, духтури маҳсии мануалӣ ва беҳтарин табиби халқии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2012. мо аслан стумура тобат мекунем ва аз рӯи ташхис дида ва гуфта метавонем ки кадом бемориро мо тобат карда метавонем, ё ки ҳамин беморӣ тобатшаванда ҳаст ё ки тобатнашаванда ҳаст. аз рӯи ташхис мо кафолати худро дода метавонем ва 100% беморро тобат мекунем. имрӯз мо сухан дар бораи гиёҳҳо сухан меронем ки аз мактаби муллозуҳур Тоҳирӣ ҳаст. дар барномаи пешина мо дар бораи замчу ферула суханронӣ кардем. имрӯз мо аз мактаби муллозуҳур Тоҳирӣ суханронӣ мекунем аз дорое ки аз гиёҳҳо тайёр мешаванд. дар ин ҷо мо ина дидастем ки инҷо гиёҳҳо ҳастанд ва донаи мағз ҳаст ки ин намуди дору ана ба тамоми мағзи сар фоида меорад. мағзи сарро корашро фаъол мекунад, мағзи устухонро корашро фаъол мекунад, барои мардҳо бисёр фоида меорад ва устухонро мустаҳкам мекунад. ин ҳам витамин ҳаст, устухонро бақувват мекунад, баданро бақувват мекунад, ҳам калтсий ҳаст. агар аз ин касе ки истифода барад, бадан беҳад мустаҳкам мешавад. ва гиёҳҳо бо меъёр тайёр карда шудаанд. агар мо ай меъёр каму зиёд кунем, вай аллакай ёрӣ намерасонад. ё ки мо агар ҳамин маводро аз меъёр зиёд истеъмол кунем, ин хӯрок мешавад, ин аллакай дору нест. барое ки меъёр шавад, чӣ ки тавсия медиҳад духтур ё ки табибе ки ҳаминро тайёр мекунад, бо тавсия хӯрдан дар кор, аз меъёр зиёдаравӣ кардан дар кор нест. дар ин ҷо фақат ба мардҳое ки ва занҳое ки оиладор ҳастанд, барои онҳо иҷоза дода мешавад ва писарҳо духтарҳое ки оли шавҳар нокардаанд, оиладор нестанд, писарҳое ки оли оиладор нестанд, барои онҳо манъ карда шудааст ки дар ин ҷо ингредиентҳое дорад ки шабҳатро зиёдтар мекунад. барои ҳамин касе ки оиладор ҳаст, барои ҳавай мумкин аст. дар ин ҷо ингредиентҳои куркума бо меъёраш ҳаст, чормағз, писта, гвоздика ва чандин ингредиентҳои дигар ҳаст ки гуфтам ки мағзи сарро кор мефармонад, устухонро мустаҳкам мекунад, мағзи устухонро мустаҳкам мекунад ва мардро бақувват мекунад. барои кӯдакон ва наврасон истеъмол карданаш манъ аст ки барое ки шавҳатро зиёда карда метавонад. агар ба касе ки маъқул шавад ё ки хоҳад ки инро истеъмол кунад, мо дар таги роликамон рақамҳои худамонро мемонем ва ба касе ки дар кор ҳаст ба тамоми Тоҷикистон агар хоҳем мо равона мекунем, метавонем бо мо аз ҳамин чизҳо маълумот гиред бо воситаи WhatsApp. мо рақамҳои WhatsApp-ро дар таги чизамон мемонем, ролик мемонем. ва касе мехоҳад бо муллозуҳур Тоҳирӣ ҳам суҳбат шавад, рақамҳои Тоҳирӣ ҳам мемонем. марҳамат бо устод ҳам суҳбат шавед, яки суҳбати мо дар кор бошад, бо мо ҳам суҳбат шавед. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. саломат бошед. худованд ёратон буд.